салому алейкум дӯстони канали мо. имрӯз хабарҳои тоза ҷамъ овардаро аз ММА пешкаши шумо хоҳем кард. шумо дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. дар видео лайк монда обуна шавед ва мо оғоз мекунем. имрӯз дӯстон боз як хабари хубро пешниҳодатон мекунем. расман варзишгари тоҷик дуюмин варзишгари тоҷик дар UFC Лоиқ Раҷабов ба Октагон бармегардад. Лоиқ Раҷабов 17-4 бо Матеуш Ребески 17-1 дар турнири UFC Fight Night ки 24 июн барпо мешавад баромад хоҳад кард. ҳоло каме маълумот оиди варзишгарон пешниҳодатон мекунем. Матеуш Ребески соли таваллуд 1992 буда, қадаш 170 см, вазнаш 70 кг ва рекордаш 17-1 мебошад. Матеуш дар се муҳорибаи охири худ ғолибиятро ба даст овардааст. ӯ моҳи ноябри соли 2021 бо варзишгари армянии Аркадий Осипян дар турнири FEN 37 баромад карда рақибро бо тасмими якдилонаи доварон ба даст овардааст. ҳамин тавр Матеуш моҳи августи соли 2022 дар турнири Dana White Contender Series бо варзишгари брезилиягии Родриго Лидио вохӯрд ки бо усули буғи ӯро дар раунди якум шикаст дода ғолибиятро ба даст овард ва рухат ба UFC гирифт. моҳи январи ҳамин сол ӯ ба Ник Фиори амрикоӣ дар турнири UFC Fight Night 217 вохӯрд ки дар раунди сеюм бо тасмими доварон ғолибият насиби Матеуш шуд. Матеуш ҳам дар замин ва ҳам дар партер бисёр хуб кор мекунад. дастонаш бисёр хубтар буда реаксияи хуби ҷангӣ дорад ва дар ҳақиқат ҳам як ҳарифи хатарнок барои варзишгари мо мебошад. Лоиқ Раҷабов варзишгари тоҷик буда 32 сол дорад. қад 1.75 см буда, вазнаш 70 кг мебошад. ӯ дар ҳисоби рекордҳои худ 17 ғолибият, 4 бохт ва 1 ничия дорад. аввалин муҳорибаи профессионалии худро Лоиқ моҳи октябри соли 2022 гузаронидааст. як маротиба ничияш бошад соли 2019 буд ки бар зидди варзишгари доғистонии Ислом Мамедов дар лигаи PFL буд. Лоиқ соли 2021 бо варзишгари брезилиягии Рауш Манафио баромад кард ва бо тасмими доварон мағлуб гардид. ва пас аз ҳамин муҳорибааш ӯ баромадашро дар лигаи PFL ба анҷом расонида соли 2022 дар лигаи Eagle AFC бо варзишгари амрикои Зак Зейн баромад кард ки ӯро дар раунди якум бо усули буғӣ яъне удушаише шикаст дода даст боло шуд. оиди ҷангҳои Лоиқ гӯем ӯ яке аз варзишгароне мебошад ки таҷрибаи калон дар ММА дорад. стили ҷангии Лоиқ аз дигар варзишгарони тоҷик ба кулли фарқ мекунад. ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка бо маҳорати хуб метавонад ҳарифро шикаст диҳад. охирин муҳорибаи худро Лоиқ дар ширкати бонуфузтарини ҷаҳони UFC бар зидди варзишгари аргентинӣ Эстебан Рибович дар турнири UFC 285 гузаронид ки дар ин муҳориба бо тасмими доварон ғолибиятро ба даст овард. инчунин Лоиқ дар байни дебютантҳо ягона рекордсмен шуд. ҳеҷ яке аз ҷанговарони вазни сабук дар муҳорибаи аввалини худ дар ташкилоти UFC зиёд тейкдаун анҷом надода буданд. варзишгари тоҷик низ бисёр ҳарифи хатарнок барои Матеуш мебошад. хулас моҳи июн як муҳорибаи ҷаззоб моро интизор аст ва чун ҳар вақта барои дастгирии варзишгари тоҷик Лоиқ ба пеш нависед. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм канал ки дар зери комментария ҳаст худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед.